вазорати тандурустии тоҷикистон ҳанӯз сабаби марги 3 узви як хонавода дар шаҳри Кӯлобро мушаххас накардааст. ҳоло намунаҳои хун ва дигар узвҳои бадани аъзоёни ин хонавода дар маркази суди тиббии назди вазорати тандурустӣ ташхис мешавад ва бо эҳтимоли зиёд натиҷаи ташхисро пас аз 10 рӯз эълон мекунанд. наздикони аъзои фавтидаи он хонавода мегӯянд табибон ба онҳо мушаххас нагуфтанд ки онҳо ба чӣ маризӣ гирифтор шудаанд. бо пеши гулак рафтем ки телефон канаем ҷоки бием ки вазмин шидем рафтем ки хай духтури ҳамн дец ки дилша чикесай як ним соат задан ки хай гуфтан нашид намеша. баъд пурсидам духтура гуфтам ягон чӣ фаҳмидем чӣ ба чӣ хел шида агар хай моро мегуфтанд ки амур зар ягон чиз мефаҳмидам мо балнисаи болода мегуфтем ки хай амиам хеле ягон чора медидан ягон доруа ягон чӣ мезадан чӣ мекунанд ки мефаҳмидем ки хай ами зарай тавобатш мекардам. дигар хай чорум адилем дар рӯзи бега мурдаи духтараш мебарем мега ки касали мо нест бигирем баренаш. дигар намефаҳмем духтуро чӣ хеле кор кардан чӣ фаҳмидан. аммо дилшод холмадов пизишки бемористони вилоятӣ дар Кӯлоб ки он шаб навбатдор будааст ин иддаоро рад мекунад. ӯ мегӯяд аз соати аввал тамоми талош барои наҷоти ҷони Шарифамоҳ Бадарғаеваро анҷом додаанд. ҳангоми муоина дар бемор яъне баландшавии фишори хун мушоҳида карда мешуд 180/100 ва мо ба бемор доруҳои пасткунандаи фишори хун яъне боз доруҳое ки барои нафастангиро бартараф кардан эфилин пиразитам бо маҳлули физиологӣ кофарбоксилаза аскарбинка дексаметазон ҳама яъни ёриҳоро расондем. вақте ки шав саҳар мешавад саҳар шид мо аиҷа бо гуфтем бирем ку бинем чӣ гапаи майити майдакиро овардем хонада бо гуфтем хабар бигирем амамона чӣ хеле шидаги омадем духтурои нав пересмен кашидаги духтурои нав гуфтанд ки барин узиш кунем. узида мебаранд мебинанд ки якон духтур я бачак ами харобак гашт ки и атрави чидаги немедонем бидаги ҳаму хонавода коми аст ёшам барин як барои эҳтиёт шудан дарку. тибқи иттилои расмӣ шоми 4 январ Бадарғаева Шарифамоҳи 61 сола бо ҳамроҳии фарзандонаш пас аз хӯроки шом худро нотоб эҳсос карда ба пизишкон муроҷиат мекунанд. аммо давоми 18 соат 3 узви ин хонавода аз дунё дар мегузарад ва 3 нафари дигарашон ки чандон ҳолашон бад набуд наҷот меёбанд. ба ин дараҷа бенсофӣ намекарданд. яъне соҳаи тиб ами мерафтанд амиёра қалан як бор меомадан хабар мегирифтанд мегуфтанд чӣ гап шид чӣ ҳодиса шид беқадри соҳаи тиб ки корманди худ шоҳид ин ҳама қадар маълум мешавад. 40 сол собиқаи корӣ дора аълочи тандурустӣ.